Ассалому алайкум дӯстони азиз, айни замон мо дар як ҷои бениҳоят нағз қарор дорем. Ҳамроҳ яке аз бонои зебо Ассалому алайкум Зарраҷон. азиз. Ина ҳамроҳи хоҳараки мо дар анамин ҷои омодагӣ ҳастем, чун манзараи нағзай анаминҷа сабт омодагӣ ҳастем. Азизи ака Заррара мепурсем ки баъди қадар сафараи ҳунарӣ гаштӣ, аз шаҳри Турсия гаштӣ, хай чӣ хел будай? Як камтар маълумот битимона. беҳтарин ҷои тамошо дора хай рафтагин медонен. Саломат бошед. Ва ҳамира нафаҳмидем ки туркиро ёд гирифтӣ ё не? Шули були. Насиб бошад саҳнаи нава ҳамроҳи Зарраҷон як саҳнаи туркӣ дорем. Аввал як печка шумо мегардонем ҳамроҳи коргардон Қурбон Нигматов. Саломат бошед. Интизор бошед. Рӯзои назик. Дастгири шумо, пешрави мо. Мухлисон, тайёри кор.